Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ака Искандар, нағзе, тинҷӣ, саломатитон нағзай. Менамин боғчаи мо, ака Искандар, ҳамаш бо роҳнамоии шумо, ба видеоҳои ройгони шумо қатъи нигаҳ карда, мо инамин боғро бунёд кардем. Ин боғи мо 5 сол дорад аллакай, алҳамдулиллоҳ, ки ниҳолҳо дар бар задиянд. Худоро шукр, чени ризқу рӯзӣ мева дода истоданд. Хостам миннатдоргии худро ба шумо бирасонам, ки ина ба воситаи наворҳои шумо мо дар масофаи 8 сотиқ замин зиёда аз 40 тана ниҳолҳои мевадиҳандаро ҷойгир кардаем. Ина аллакай мо озуқаи тирамоҳиро задем, як хоб мондем. Чӣ хеле ки шумо гуфтед, ҳамин хел вай кардем, ба шакл даровардем. Алҳамдулиллоҳ, боғчаи мо инуш ниҳолчаҳои навча дар байн гузарондем бо